Ман дар ин дарс мехоҳам фаҳмонам, ки чӣ гуна программае дар компютер удалить кардан мумкин аст, яъне барои ҳамешагӣ чӣ хел удалить кардан мумкин аст. Мисол, ман ин программа мегӯям, дар рабочий стол удалить гӯед, удалить намешавад, дар компютератон меистад. Барои хотири ин дар ҳамаи настройкааш дар компютер удалить кардан медароем «Мой компьютер». Бисёри дар бисёри компютеро дар версияи хай Windows 7 ҳам дорад, маъни «Удалить или изменить программу», «Удалить или изменить программу» медароем. Рӯйхати программаҳое, ки дар компютери мо сохранить шуда ҳастанд, яъне ки установка карда шуда ҳастанд, меброяд ва дар барои хотири удалить кардан интихоб мекунем программаи нодаркория, яъне барои удалить кардан. Мана, ман мисол мегирам, программа удалить мекунам. Инҷа дастае, ки баъд интихоб кардан пункти «Удалить» ва «Изменить» меброяд. «Удалить», «Изменить» пахш мекунем, як таҳида оина кушода мешавад. Ҳозир мана, чӣ хеле ки дисодаи оина кушода шуд, ҳар як программа барои худаш оинаи дилхоҳ, яъне дизайни дилхоҳша дорад. Мана, хай, гуфтаги: «Do you want to uninstall XAMPP and all of its modules?» Яъне чӣ гуфтагия? Оё шумо мехоҳед, ки ҳамин программая ба таври ҳамешагӣ удалить кунед дар компютератон, гуфтодааст. Мана, ман мисол мегирам, бале, yes, бале. Мана, инҷа гуфтагия ман настройкиҳоша мегӯяд. Даромада дар диски S, папкаи XAMPP, htdocs удалить мекунам. Но акун ин чизҳо аллакай барои ман дар корӣ ҳастанд. Мисол, шумо бо ягон программа кор мекунед, настройкаҳои сохранить шудагӣ ҳаст. Барои хотири удалить нашуданашон ҳамоне копировать карда гирифтанатон дар кора. Мана, ман мисол медороям, анҷомаи дар корима копировать карда мегирам. Мана, чӣ хеле ки дар инҷа нишон додааст, диски S, XAMPP, мана, диски S, программа XAMPP, папкаи htdocs анда анҷомаи даркорӣ тай мегӯд. Мана, ман медорам htdocs. Мана, хе, дар ҳақиқат анҷомҳои даркорӣ ман ҳаст. Мана, ман ине копировать карда мегирам ҳамаша. Се, вставить. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Мана, баъди анҷомҳои даркория гирифтан баъд удалить кунед, беҳтар аст. Ҳозир ҳамаш гузаранд. Ин яке аз роҳҳои осонтарине барои хотири удалить кардани дилхоҳ программа. Бисёри одамо мегӯянд, компютер шах мешавад ё нағз кор намекунад. Мумкин программе дар рабочий стол ё ки папкаи Program Files даромада удалить карда бошанд, лекин настройкаҳои главный главныйш удалить намешаванд. Барои хотири настройкаҳош удалить кардан ҳамин «Удалить программу или изменить файл» даромадан дар кора. Мана, чӣ хеле дидед, ҳамаш омад. Хуб, ина закрыть мекунем, ина yes мекунем, удалить карданги майлаш. Мана, ҳозир ҳамин прогресс бар рафта пур шавад, программаи мо ба таври автоматӣ дар ҳамаи настройкаҳош дар компютер удалить мешаванд. Мана, чӣ хеле ки дидед, прогресс бар рафта пур шуд ва оинаи информатсияшанда гуфтагия «Uninstall completed», яъне программа удалить шуд гуфтшуда. Мана, окей мекунем, медроем, нест аллакай ҳамин программа дар компютер. Ва мана, медроем диски S, мебинем, папкаи XAMPP ҳаст, якта файли просто информационный файлаш ҳай, халос. Дигар ҳамаи папкаҳое, ки дар дохилаш буд, удалить шуд. Дар папкаи Program Files ҳам нест аллакай ҳамин чиз. Мана, хай, медроем рӯйхати программа, дар рӯйхати программаҳоям аллакай мо программа нест. Ин барнома ба таври автоматӣ, яъне дар ҳамаи настройкааш дар компютер удалить шуд. Хуб, бародаро, ин буд дарси имрӯзаи ман барои чӣ гуна удалить кардани программа ба таври ҳамешагӣ дар компютер. Хайр, то дарсҳои оянда.